таърих собитгари он аст ки миллатҳои дорои таърихи кӯҳан меросбарони асосии иду ҷашнҳо маҳсуб ёфта идомадиҳандаи анъанаҳои гузаштаи пурифтихори худ мебошанд. хушбахтона дар замони сови исролӣ иду ҷашнҳои ниёгони мо дубора эҳё ва мақоми ҷаҳонӣ гирифта имрӯз аҳли башарро ба инсондӯстӣ, якдигарфаҳмӣ, сулҳусубот, ваҳдату ҳамдилӣ ва гиромидошти арзишҳои инсонӣ ҳидоят менамоянд. шаби ялдо аз ҷашнҳои бостонӣ дониста мешавад ва таърихи кӯҳан дорад. ба назари донандагон шаби ялдо дарозтарин шаби аввали моҳи дай ҷашни қадимии мардумони ориёист ки ба муносибати зодрӯзи эзади меҳр ё митра баргузор мешудааст. мувофиқи тақвими эронӣ шаби 30 моҳи озар 22 декабр рӯзи таваллуди меҳр мебошад, зеро аз ҳамин вақт сар карда рӯзҳо дарозтар ва тобиши офтоб бештар мегардад. аслан дар солшумории кӯҳани аҷдоди мо фақат ду фасл буда, яъне сармо ва гармо ва шаби ялдо бо он ки дар манобеъ зикр мешавад ки аз ҳама ториктарин шаб аст, яъне дар умқи ҳамин шаб шаби мавлуди рӯшанӣ аст, яъне мавлуди хуршед аст. ва худи воҷаи ялдо ки ҳарчанд албатта дар баъзе манобеъ гуфта мешавад ки воҷаи сурёнӣ аст, аммо ман фикр мекунам ки яке аз воҷаҳои кӯҳани форсии қадима бояд бошад ки ифодакунандаи ҳамин таваллуд аст. яъне агар мо ба гоҳшумории қадим назар афканем, вақте дар ин шаб яъне ду махсусияти хос дорад, яке ки аз ҳама ториктарин аст ва дар ниҳоят яъне дар саранҷоми ҳамин шаб таваллуди рӯшанӣ шурӯъ мешавад, албатта таваллуди хуршед ё митро яъне ҳамон хуршед аст. гуфта мешавад ки ҳодисаи табиии шаби ялдо бо чунин омилҳо вобаста аст. сайёраи замин доимо дар ҳаракат аст ва дар атрофи меҳвари худу офтоб давр мезанад. меҳвари замин хатте мебошад ки аз қутби шимол ба қутби ҷануб тӯл кашидааст ва ба ҳамвории чархиши замин дар атрофи офтоб моил аст. аз сабаби ин моилӣ дар замин бисёр ҳодисаҳои аҷоиб, масалан ивазшавии фаслҳои сол, инқилоби зимистона ва дигар ҳодисаҳои астрономӣ рӯй медиҳанд. замин ҳангоми ҳаракати солонааш дар осмони ситоразор 4 мавқеъгирии хуса дорад ки ду ҳолати он нуқтаҳои эътидолии баҳорӣ 20-22 март ва тирамоҳӣ 22-23 сентябр буда, ду ҳолати дигари он нуқтаҳои инқилоби тобистона 20-21 июн ва зимистона 21-22 декабр мебошанд. ба назари мутахассисон инқилоби зимистона гуфта лаҳзаи гузариши офтобро аз нуқтаи ҷанубтарин ҳамвории ҳаракати замин меноманд. ин ҳодиса оғози зимистон дар нимкураи шимолӣ буда бо кӯтоҳтарин давомнокии рӯз ва пасттарин мавқеи офтоб нисбат ба уфуқ аён мегардад. аслан агар бигирем маънои ялдо шаби мавлуд аст. яъне шаби агар ба мифология ё ин ки устураҳои ориёӣ нигоҳ кунем, тибқи он дар шаби ялдо, яъне шаби ялдо 30 моҳи озар ва 1 моҳи дай аст ва дар тақвими имрӯза шоми 21 шаби 21 бар 22 декабр аст ва тибқи устураҳои гузаштагони мо дар дохили ғор митро тавлид мешавад ва дар ҳамон ҷо инкишоф меёбад, бузург мешавад ва дар рӯзи сада аз ғор берун меояд, дар ҷашни сада ва ҳамин рӯзи тавлиди меҳр аст, митро аст ва ҳамчун як ҷашн ҳанӯз ин дар давраи ҳахоманишиён қайд карда мешуд, ҳамчун як санаи ҷашни таърихӣ ва дар рӯзи кӯтоҳтарин ва шаби дарозтарини сол ҳаст. ва агар мо ҳаминро бигирем, таърихаш мисли наврӯз, мисли меҳргон, мисли тиргон ин таърихи хеле кӯҳан дорад. зиёда аз 4000 сол, зиёда аз 5000 сол гуфта метавонем. ба андешаи мутахассисон шаби ялдо шаби чилла ҷашнвораи ориёист ки дар дарозтарин ва ториктарин шаби сол таҷлил мешавад. дар ин замина чунин ишора мешавад ки дар ин шаби тӯлонитарин ва тиратарини сол аз қадим маъмулан аҳли хонавода ҷамъ меомаданд. рӯи дастархон меваю чормағз, махсусан анору тарбуз мегузоштанд. ранги сурхи ин меваҳо рамзи тобишҳои арвоғонии субҳ ва равшании ҳаётро ифода намуда маънои рӯй ба тобиши офтоб овардан будааст. мо аз нигоҳи фарорасии фаслҳо агар назар афканем, хуршед дар моҳи поёни поyiz ва шурӯи зимистон
ба як нуқтае меравад ки масалан нуқтаи масалан аз ҳама рӯшанӣ пинҳон мешавад ва гӯё як ба милоди дигар мерасад. Яъне ва дақиқан ин шабро шаби аз ҳама дарозтарин, аз ҳама ториктарин ва шаби таваллуди хуршед аст. Яъне ҳамун нуқтаи ниҳоии фасли сармо ба поён мерасад ва гармо шурӯъ мешавад. Як зарра рӯшанӣ таваллуд мешавад ва аз ҳамин лиҳоз ин шабро яъне шаби ялдоро шаби таваллуди хуршед унвон мекунанд ва дар 40 рӯз вақте аз таваллуди хуршед 40 рӯз мегузарад ҷашни сада мешавад. Яъне ҷашни садаро ҳатто ҷашни чиллагурезони офтоб ҳам мегӯянд. маврид ба ёдоварист ки ялдо ҷашни қадимии мардуми ориёӣ соли 2022 бо пешниҳоди Эрон ва Афғонистон ба рӯйхати репрезентативии мероси фарҳангии ғайримоддии ЮНЕСКО ворид гардааст бо мақсади огоҳӣ аз гузаштаи пурифтихор, эҳёи ҷашну маросимҳои ниёгон, ошноии бештари ҷаҳониён ба таъриху фарҳанг ва расму оинаҳои аҷдодӣ бо ташаббус ва ибтикороти пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашну идҳои бостонӣ аз ҷумла Наврӯз, Меҳргон, Сада ва дигар ҷашну суннатҳои қадима ки аз дарозои таърих то замони мо омада расидаанд, дубора эҳё ва ҷаҳонӣ шуданд. зимистон сар мешавад аз ҳамин сани 22 декабр аз шаби ялдо ва тамом поёни фасли зимистон ин наврӯз аст. рӯзи наврӯз аст, яъне як солшуморӣ аст ва ҳамин 40 рӯзи аввали зимистонро чилии наврӯз мегӯянд ва ҳамин чиленишинӣ, кӯдак тавлид шавад 40 рӯз нигоҳ доштан, ин танҳо дар одати тоҷикон ҳаст ки ин ҳам ҳамон дар пайравӣ ба одатҳои пешин боқӣ мондааст ва чандин ҳазор солҳост ҳамин одат дар мо ҳаст. хуб агар бигирем дар рӯзҳое ки чилии зимистон дохил мешавад, нури офтоб кам мешавад, яъне ҳаво сард мешавад, хунукиҳо мешавад ва вобаста ба ҳамин истеъмоли меваҳои махсус дар ҷашни ялдо ҳаст ва яке аз ҳамин меваҳо анор аст. дар шаби ялдо нишаста хуб анорро пора карда аз он анор мехӯранд. Ба хотири чӣ? Ба хотири он ки он ранги сурхӣ дорад, ранги ба офтоб монанд дорад, ё ки махсусан баъзе пиронсолҳо ҳам ҳамин мегӯянд шаби чилла ки даромад ҳатман тарбузи гирифтамондагишона палах мекунанд, пора мекунанд ва онро мехӯранд ки ин ҳам одати дерина ҳазорон сол омадаи мардумӣ аст ки дар шаби чилла меваи сурх мехӯранд. аслан афрохтани рӯшанӣ ё масалан хоне ки меорад ҳар чизе ки ба хуршед монанд аст ва ин албатта як шабе ҳаст ки ҳеҷ робитае ба ягон оини оддӣ надорад. Яъне як ҳаракати ҷермҳои осмонӣ ки або райҳони беруниам ба ҳамин нуқта масалан ишора мекунад ки агар мо ҳамин тамоми ҷашнҳои чаҳоргона бар пояи зуҳури шаби ялдо муқаррар кунем, яъне мо 4 ҷашн дорем, аммо оғози ҳамаи ин ҷашнҳо ҳамин шаби ялдо аст ки хуршед таваллуд мешавад. Дар ҷашни сада ба чиллагурезон мерасад, дар ҷашни наврӯз қиём мекунад ба як нуқтае ки масалан мегӯянд ҷамшед нуқтаи кашф кард ва дар масалан тиргон яъне ба авҷи гармо мерасад ва дар масалан меҳргон бо нузул мекунад то ки расад яъне ба истилоҳ гӯё ки пинҳон мешавад, фаромӯш мешавад ва бо дубора дар шаби ялдо ҷилда мешавад. Ба ҳамин хотир дар расмҳои асосии ҳамин шаби ялдо масалан ҳам оростани дастархонде ки меваҳои хушке ки масалан то ҳамин замон боқӣ мемонад масалан ва ҳатто масалан себи сурх ё масалан меваҳое ки ранги сурх доранд ба хотири пайванди ҳамин ранг бо хуршед. Яъне ҳар чизе ки сурх аст, рӯшанӣ аст, нур аст, яъне нурафшон кардан, яъне ба хотире ки ториктарин шаб аст масалан мунаввар мекунанд ки ҳамеша сол тамоми сол рӯшаниву нуру гармӣ поянда бошад. дар бораи расму оинҳои шаби ялдо назару андешаҳо ва ривоятҳои гуногун мавҷуданд. ба андешаи фолклоршиносон мардум шаби аввали зимистонро ҳамчун шаби зоиши хуршеду оғози сол бо бедорӣ ҷашн мегирифтанд. яъне шаби ялдо монанди дигар ҷашну идҳо ки таърихи кӯҳан дорад, дорои расму анъанаҳои хос буда ҳар яке рамзҳои гуногунро ифода мекунанд. ҳамин тавр дар гузашта ҳам мардум барои расидан ба рӯзҳои нек, бунёди зиндагии пурсаодат, заминагузорӣ ба ояндаи дурахшон бо истифода аз рамз розу ниёзҳо доштаанд. дар осори кӯҳани мо таъкид мешавад ки яъне дар ин шаб бештар рӯшанӣ ё масалан ҳатто дар болои мизҳои идона
گذاشتن ترمز همون رمز سرخی و روشنی خورشید است و به همین خاطر یعنی این در سالشماری و گاهشماری کهنی ما در پایان ماه آبان و آغاز دی که مثلا اصلا فصل زمستان است، لیکن از همین روز یعنی شب با تقویم امروزه ما در شب 21 و 22 از همه درستانی شب می شود و شروع می شود با فاصله معین دراز شدن روزها. همین دراز شدن روزها بر اساس تولد خورشید و بزرگ شدن روشنی است. شب یلدا یعنی از چیله‌درا تا چیله‌برا 40 شب و 40 روز است، 40 شبانه روز است و در همین وقت بسیار وقت نزد آتش مردم مثلا در بدخشان در علوخانه می نشستند، در وادی‌ها در صندلی نشسته به معنویت روز می‌گذراندند. خوب کتابخوانی می‌کردند، یک کاری مثلا فایده‌ناک می‌کردند. زنها در نزد صندلی نشسته شب‌های دراز خوب یک چی روی مال دوزی می‌کردند، جام دوزی می‌کردند، تاقی دوزی می‌کردند. یعنی همین این چی است؟ یک معنویت است و همین معنویتی آغاز شده از شب یلدا نه از شب چله خوب تا صده رعایت می‌شد و طعم‌های را می‌پختند که مانند بود با آفتاب. مثلا چلپک همین دایره شکل است، با آفتاب مانند است، یا اینکه چلپک پیازین و همان چیزها هم همان در جستجوی آفتاب است، یعنی یک سیمای آفتاب است، چون که در همین زمستان روز کوتاه است، آفتاب کم است و این یک نشانه آفتاب است که این سنت و عنعنه دیرینه مردمی ما است. یادآوری شدن شب یلدا در ادبیات و استفاده شدن آن در آثار بزرگان ما تاریخ کهن داشتن آن را ثابت می‌کند. مثلا سعدی شیرازی جای فرموده است که نظر بر روی تو هر بامداد نوروز است، شب فراق تو هر شب که هست یلدا است. و یا صاحب میگوید که بیدار شب که در شب یلدایی نیستی، در پرده است چشم تو را طرفه خوابها. ما 4 جشنواره بزرگ ما که با هدایت و راهنمایی پیشوای معظم ملت احیا شدن، یعنی همین نوروز و تیرگان و صدف و مهرگان هم مثلا ما اگر امروز از اون افتخار میکنیم، سرآغاز این افتخارها شب یلدا است. یعنی اینها را بدون شب یلدا تصور کردن دشوار است، به خاطر اینکه یعنی از همین شب یلدا آغاز میشه و خوشبختانه این ببینید امروز در تمام کشورهایی که میراث‌بر تمدن آریایی هستند، مثلا حتی در اروپا هم جشن میگیرن، به خاطر اینکه این واقعا میتواند ما را با اصالت ملی خود پیوند کند، چون که ما مثلا چون گفتیم این پیوند دارد با مثلا همون آیین‌های کهنی که از دوره میترائیسم یا مثلا مهرپرستی شروع میشن، یعنی نه به خاطر آنکه اینها دین یا اعتقاد هستند، به خاطر اینکه پیام‌های از میلاد روشنی دارند. یعنی در تمام فلسفه نیاگان ما همیشه پیروزی نور بر ظلمت، پیروزی روشنی بر تاریکی همیشه حکم فرماست و این هم یک آینه هست که هم از یعنی انسانیت را به سوی روشنی، صفا، نور دعوت می‌کنه. از این فخر باید کرد که با ابتکارات پیشوای ملت محترم امام علی رحمان بسیار جشن‌های ما علاقه جهانی، نوروز جهانی اعلان شده است، مهرگان به فهرست میراث فرهنگ غیر مادی یونسکو داخل شده است. سنت‌های نوروزی مثلا پختن سومنک به فهرست چند روز قبل وارد گردید، یعنی این معنای آن را دارد که ما با آن احترام باید کنیم. دانستن هر چی و هر موقع است. مثلا در همین گرد و اطراف جشنی مثلا شب چله، خوردن چلپک، خوردن میوه یا اینکه پاچک را گرم داشتن، همین به سلامتی فایده‌ناک است. این بی سبب گفته نآمدند، اجرا کرده نآمدند و همین چیزهایی که عنعنه‌های نیکی که گذشتگانمان داشتند ما امروز اجرا کنیم در دایره جشن صدا، در دایره دیگر جشن‌ها یا اینکه در دایره شب یلدا، خوب برای بهتر شدن زندگی ما، بهتر شدن حالت فرهنگی مردم ما خیلی مدد میرساند. یعنی آن چیزهایی که از خاطر فراموش شده بود با شرافت، با کوشش و غیرتی پیشوای ملت امروز احیا گشته ایستاده است و آن چیزی که ما خود داشتیم آن را باز از خود کرده ایستادیم و این یک چیزی بهترین است. آموزش گذشته پر افتخار، احیای حافظه تاریخ و گرامی‌داشت ارزش‌های معنوی در راه رسیدن به خودشناسی مساعدت می‌کند. شب یلدا که به باور دانندگان ساحت تاریخ 7000 ساله دارد، احیای سنت‌های آن به نفع کار دانسته می‌شود، زیرا هر رسم و آیین و عنعنه‌های گذشته در زمینه مشاهده حاصل گردیده
дар натиҷаи таҷриба истифода шудааст. муҳимтар ин аст ки орзу ву ормони рӯзҳои хубу босаодат, хайрхоҳӣ нисбати ҳамдигар нишонаи ахлоқи ҳамида, саҳмгузорӣ дар пешрафти ҷомеа ва беҳбудии рӯзгор аст.